ҳамада салом дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барнома аз рубрикаи хайрия. агар ки шумо дар Русия ба ягон сабаб ба реестри контролируемых михлиц дохил шуда бошед, ҳеҷ як миёнарав, корманди милитсия, ҳуқуқшинос ва ё ин ки адвокат наметавонад шуморо аз он ҷо хориҷ кунад. роҳи қонунии хориҷ шудан танҳо тавассути муроҷиат ба МВД мебошад. аммо ҳоло дар бисёр ҳолатҳо ҳатто ба ҳамаи ҳуҷҷатҳои дуруст ҳангоми муроҷиати шахсӣ хатари вудваренӣ ва ё ин ки депорт вуҷуд дорад. ҳамзамон роҳи қонунӣ мавҷуд аст ки бе иштироки шахсии шумо дар МВД барои баррасии хориҷ шудан аз реестри контролии михлиц истифода мешавад. барои маълумоти пурра ва машварат ба WhatsApp дар болои экран буда муроҷиат кунед. хайрия. хоб, салом алайкум. алайкум ассалом. як бор дига хуш омадем ба барнома. салом алайкум акаҷон, созе омадтон хубай? шукрона аллоҳ. чӣ мушкилӣ доштен? чӣ кор кардан дар корай? дар барномаи хайрия иштирок кардани шумо сабабаш дар чие? хуб мухтасар мефаҳмонед. ҳами бачам ҳароца сеца дорай баниса қараболода ховуш кадем очаш бугамира ози вақти гап заданда чӣ кунем, баъд вақте ки лозим шид баъд нишон метиҳен. ҳамира баниса қараболода хов кардем акаҷон. як ҳафта реаниматсия хов буд барои пароца сеца дилуш бачам 10 моҳа ховуш кардем. лечение кардан реаниматсия буроварда як ҳафта дига палатада хов кардем. лечение кардан ҳами вай кардан духтуро дидан гуфтан ки ба лечение намешава. ҳами дил 4 тақсима, ҳамун 4 тақсим ҳами среди ҳамун дуруни ҳамун дил гуфт ҳами 4 тақсим байнаш дару шкоф аста раге ки майнаи сарда хун метия ҳавай 6 дадодеша 6 басколени гирифта сафед шидистар мекард. агар мо ҳозир ҳавай ҷарроҳӣ накунем мақсад намешава. ва онро ай қараболо ҷавоб додан гуфтан ки бирен медгарадок да ҷои ҷарроҳӣ мақсад дилу мақсад мурад вай бишава ҳамда дараве вай кунем ҷарроҳӣ кунанд. мо рафтем онҷода мақсад маблағи калон гуфтан мо ҳозир як ҷарроҳӣ кардан итои мақсади мо ҳозир як ҷарроҳӣ мекунем. мо мебинем ки агар маҳкам шуд нағз мегӯяд, агар маҳкам нашуд бо мо дуюм ҷарроҳӣ ё ки сеюм ҷарроҳия мекунем. барои як хеле одамон мо мегӯяд дар сеюм ҷарроҳӣ маҳкам мешавад. акун моро ҷарроҳиш ки як ҷарроҳӣ мекардагиш 40,000 ай гуфт. 40,000 сомонӣ. мақсад ин ҳуҷҷатҳое ҳасте ки мо дар ҳами қараболо гирифтем. ай дилашу ай ҳами чизои вайш и ай ҳами дилша ки чанд сантиметр ҳуя бо ин ай ира қараболо ҳами вай ховуш гирифтем. бо парез рафтем иша ай диамет бо вайш кардем. дилша бо дидан гуфтан ки фишори ҳами шишо гуфт бениҳоят давлениш баланд ай гуфт ба сурат баланд ай гуфт дил тез кор кардеса мақсад ҳада агар ҷарроҳӣ накунем намешавад. мақсад маблағи ҷарроҳиш надорем. моро духтуро гуфтан маблағтон тайёр боша биёре медуронем ҷарроҳӣ мекунем. гудак чанд қайнай? гудак 10 моҳа 10 моҳагира пур кард аки 11 қадам мезанад. 5 кило вес дорад. умуман вес намегирад гудак. ай ҳисоби ҳами буда вес намегирифтагиш. куҷо кор мекунед шумо худтон? чӣ кораен? оилатон? ман ҳами вайда бозамини сорда ҳами стройка кор мекунам. намерасам масалан хел ҷамъ кардан. маблағ мо ҷамъ кардан хештавор дар балнисаи вай қараболо будем. хештавор ҷамъ кардан мақсад ҳамсифон буд дар группа сарҷамъ шидан пул равон кардан бо ҳамдиҳагон мақсад фаҳмидан ёрдам кардан 50
2000 рубл айрасия мақсад амдиҳагомон ҷамъ кардан, бачаҳое ки амдиҳан равон кардан, ҳаму 2500 дигар ҳамсифон партофтан 2500 сомонӣ. ҳамин личини ки дар ҳамун балниса гузарондем ҳамура ҳозир ака худо ба шукр хеш табора 1500 2000 3000 яхеш донистагиш ҷамъ карда ҳозир мақсад 10000 дорем дар даст мо, мақсад ҷамъ кардагӣ хеш табора додагӣ. хай 10000-ош бигем боша, агар ай 40000 30000 дига намераса, худоне хели ягон мошин пошини хе чизо надорен? Не, мошин надорем. мо хонамо худ дар иҷора мешинем дар шаҳри Истор. бобо иҷора як хона заминя та соҳибхона Россия дар мо хонаи амра нигоҳ карда инҷа иҷора мешинем. мақсад ки агар ки ҳад чизе ҳам кинем, мақсад ягон чизи дороӣ ҳам ки надорен, мақсад бифурӯшем бикунем кун. надорум ки ман байкинам агар медоштам барои айчи хотири хеле саволора додестам. хотири ки ҳами дар ҳами таърихи ҳами барномаи хайрия мешид одамое ки касалӣ доранд, беморӣ доранд, ҳатто баъзеша мо рафта ай пеш навор кардагӣ рафтагӣ будем. хонаи ӯро, мошини ӯро дар дари ҳавлӣ истодагӣ, дар бемории 30000 сомон 20000 сомон, дар кораи мошин дар дари ҳавлӣ 70000 сомон мерава. баъд ман ҳайрон мешидам, мегуфтам шумо ҳамиро агар бифурӯшен бо табобат мекунем, бо зиёдиш бо мемонад. баъдан бад намекардем. мо рости айбан гирифтанӣ будем. ман худам пропискам мақсад данғараяю худам дар шаҳри Истор зиндагӣ мекунам. айҷа моро надоданд. аки якум бора мегатиҳанд 10000 сомон метиҳанд. ва агар ки зиёдтар гиред, мақсад справкае ки ҷои кор муайян мақсад официали дар кора абанон оилаам гуфтем ки банон оилаам оли вайш як 20000 гирифтагӣ, акаш гирифтагӣ оли маҳкам нашудагӣ. агариш ҳам мешуд мақсад ай банкам қарз мекардем илоҷ акумо то вайш нюзи фарзандмо наёфтем. дар умум ин саволоро барои чӣ кардастам ки мақсад ҳами барнома баромадан, рӯи экран баромадан, ин бояд охирон роҳ боша ки дигар ба ҳеҷ ваҷ намешава ягон роҳи дига ки надорӣ, баъдан меброи мақсад чӣ мекунда, барое ки ҳамун бинанда ҳам мисол мебина вақте ки ниёзманд гуфта, яъне шахсе ки дигар роҳ надора маҷбур мешава мебароя, баъдам бинанда ҳам мисол кӯмак карда метавона. ҳамин хевай кардисем барои чӣ ки шаб бина мо як ҳафта зиёд мешавад ба мисол вардагим бачама шаб то саҳара бар борваш бедорем бовар мекунед ки нафас кашида наметавона, хоб карда наметавона, даст қатъи мегирем ҳамин хе меҷумонем, оилами қа меҷумона бо хоб мера бо қадигам хоб карда наметавона, хоб мекуна дуруш хе свисток мекаша ку нафас танг мешава. ин фарзанди чандамтоне? безеб мешава. хай акум моям нест возможност. чандум фарзандаи? ин сеюма. дута духтарчак дорам, сеюма бачам. ин майдакияю? майдаки. аллоҳ хай мушкилотро осон гардона, аллоҳ шифот яша. хай чизе ки дасти мо мебиёяд як видео кардан, ҳаму картаву чизое ки мемонен дар видео, ҳамунро баъдан дар ҳами чат рӯй кунен. чӣ карта аст дар рӯи видео ҳам метавонен гуфта рақамоша барои бинандаҳо, барои бо тасдиқи оне ки рақами картае ки дар рӯи видео мондагием ҳамуне аста ки хитон ба даҳантон гуфтем, барое ки ако аслан мо ҳамун картара мемонем, лекин мешава ҳолатое ки видеоро ягон каси дига аз канал дуздида ягон картаи хичона намонанд, мисол ягон чиз дига, бо хуб мешава ин масъалаша агар ки ба даҳантон намугем. карта дорам, номерош 54 33 59 59. ҳами ҳам бисити аста, ҳам мақсад орион банк ҳамун акаунт. хуб, хай дар иҷа гуфтем барои тасдиқваш бо як бори дига ҳатман дамад дар чат рӯй кунен. насиб боша имрӯз ака аллакай шав шид, насиб боша пагоҳ видеотон мебуроя ба хости аллоҳ. хуб, раҳмат акаҷон. хуб, саломат бошен, аллоҳ нигаҳбон боша. агар ягон чиз дига монда боша дар дилтон, ягон гуфтаниҳо ё ин ки оилатон ягон чиз гуфтанда боша, агар эфир дар ихтиёртон. ин мақсад ҳамаи бародарое ки мақсад ҳамин видеои моро тамошо мекунад, ҳар якш хоҳиш мекунем ки қадри имконият
یک سمه 10 سمه دستگیری ممکنه. مثلا دا پولی کلان بعد در کار نیست مودم 30,000 مونه میرسد که همین جراحی دروی مودا همون قایی که همین بچه هم باید کنیم با انشاءالله میاد خداوند خودش هر یک مشکل آسان میکنه. بله همین خدا است. بله همش به خواست الله بنده سبب شده میتونه. بله خوب خیلی الله نگهبانتون باشه، شفای کامل انشاءالله نصیب باشه. پگاه میبروه بعد نتیجهش هم میبینیم که برکت شه از الله. حرکت شه کمو میکنیم. خب سلامت باشه. این خیلی بردارو فکر اختیختون رو در کامنتر بنویسین. حتما بی‌طرف نباشین. چگونه که شما دیدین بعضی سوالایی که من میتونم بعضی آدم نمیفوره، لیکن این سوالا مهم است به خاطر اونی که وقتی که نیازمند میبروه روی اکران باید در همون وقت بروه که دیگر راه نداره. از همین خاطر چیزایی را من از اینو پرسیدم که مثلا ماشین دارن، خانه دارن یا یگون چیز دیگه، یعنی که هدف از اون بود که دارن یگون پهلویی که مشکلشون به ویدیو حل کنن. چگونه که دیدین نه حتی خودشون هم اینجا نشینن. از همین خاطر شخصایی که میخوان خیر کردن من فکر میکنم که در اینو خیر شما قبول میشه، چون که در اصل هم نیازمند هستن. بی‌طرف نباشین. از شخصایی که در عموم نمیتونن کمک کرده هم تو میتونین که یک ویدیو را لایک مونده یگون کامنتش کرده با یگون دوست رفیقتون پدیلیت یعنی که بفرستن شده رو این هم میشه که شما سبب خیری میشین، با شما هم ثوابش میره.